Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама ширбачаҳои ғариб, ҳама ширбачаҳои тоҷик дар ҳар куҷое бошӣ набошӣ, саломат зинда бошӣ. Худованд барори кору кушоиш кор тани саҳат ҳаматон дабития ширбачаҳои тоҷик. Мо бародарҳо як наме магазин рафтам омадам, ами ютуб дадра омадам, раъдаам то хонара омадан рости гап. Гуфтам хай ку чӣ гап аст ами ютуб дара омадаем, хайм дидем. Инаи ята чиш мегӯям, короче бародари тоҷикай ки ҳами дина рӯз бародар ҳами хита дина рӯз қабида будан бурданат бародар гуфти гапо бурда буданат ҳами қабида буданат. Ман дромадам нигоҳ кардам видеода қабида буданат гап зада наметунисти штаги ҳами хиранги бечорако бурда буданат. гуфти гапои воима кардӣ видео кардӣ, вақте омадан қабиданат гап дадана наметунисти, гап зада наметунисти. ту қаҷон мард мегири, хита мардак мегири, ай худо метарсӣ. гап назади ягане мепурсанад ха мени мегӯй ман накардам ин видеоро, мегӯй накардам, доказат кардесан, мегӯй ки накардам. Ҳеҷ бо хайна сар додан, бо ҳами би омадӣ ҷавоб додан, омадӣ бо ҳамо худо Аллоҳ бугӯ ки худованд бо ҳами ҷавоб додан, худо Аллоҳ бугӯ бишин, омадӣ кунта замин да намонди ҳеҷ кор наёфтӣ, шишти чӣ хесум кор кунӣ, хести мардуми Комсомолобода пас задеси да масҷидҳо рақс мекунанд. Ту девонаи хеле гапо мезани мардум, ту девонаи мардуми Комсомолободи хеле, ту дига одам наёфтӣ, ту дига кор наёфтӣ ки хести мардуми Комсомолобод. Худованд назанад хоки заминат кунад, худованд сагат накунад хеле гапо мезани мардуми Комсомолобод да масҷидҳо рақс мекунанд хеле ту даги ҷои ай пишти парда мехези гап мезанӣ, ту мардак ҳастӣ, ту ҳеҷ маҳал против Аллоҳ назан, ира бидон, фаҳмидӣ? Ки мо назана хокистарат кунад. Дина рӯз бурданат гап зада наметонисти, лавор кашол штагӣ пурсидесанат, бо худо Аллоҳ та бугӯ ҷавоб додан ка мардуми Комсомолобод давал як бор да хита да война нигоҳ ки ба мардума пас бизан. Ту ки худат дасуме ҳаромӣ ай пли ютуб ёфти фанду фреб қати хита ки мегири ту билад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шербачаҳои тоҷик, худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Шербачаҳо ҳамат шерҳои нар иншааллоҳ карантинам қариб омада, ина мебироем кор ҳамамо иншааллоҳ соҳиби бо чиз мешем. Хеле сагбачаҳоро гапошона гӯш накунем. Салом алейкум.